Мегӯем ба ҳама он нафароне, ки айни замон назди экранҳои телевизори худ нишаста, барномаи Ангубинро интизор буданд. Ва инак мо низ бо як меҳру муҳаббати хоса нисбат ба шумо як барномаи хуберо мехоҳем пешкашатон гардонем. Ва албатта, барномаи моро ҳатман ки як нафар хурдсоли соҳиби истеъдоди кишварамон рангоранг мекунад. Ва ин навбат бошад, меҳмони барномаи мо як духтараки хеле донояк, зирак, кунҷкоб ва бениҳоят зебо бо симои тоҷикона дар меҳмонии барномаи мо қарор дорад. Ва биёед, бо худи ӯ шинос мешавем. Ассалом. Ваалайкум ассалом. Ба барномаи мо хуш омадед. Раҳмат. Хуб, медонед, тамошобинони телевизиони Баҳористон, ҳама нафароне, ки дар телевизор шуморо тамошо карда истодаанд, худатон телевизор тамошо мекунед, а мебинед, дигар кӯдаконро дидед, ана ҳамон хел ҳозир ҳама шуморо тамошо карда истодаанд. Онҳо интизоранд, ки бо шумо шинос шаванд, номатонро фаҳманд, чанд солаед фаҳманд. Метавонед дар бораи худ ба онҳо нақл кунед? Марҳамат. Ман Қобилзода Амина, ман ба боғчаи се меравам. Ман 15 сентябр таваллуд шудаам, 2018-ам. Ман ба муаллимаамро Ситора Самандорона, ман зиёд онҳоро дӯст медорам. Ташаккури зиёд, як маълумоти хеле мушаххас додед. Ва албатта, тамошобинони азиз, бовар дорам, ки шумо низ ба мисли ман аз шиносоӣ бо Аминаи 6-сола хеле шод ҳастед. Ва акнун, Аминаҷон, мехостам пурсам, ки дар бораи аъзоёни оилаатон чӣ гуфта метавонед? Дар хонатон чанд нафаред шумо? Чор нафаре. Киҳо? Падарам, модарам, баъд худам, баъд додарам. Додаракам доред? Номаш чӣ? Ромис. Ромис чанд сола аст, Ромис? 3 сола. 3 сола, офарин. Дар бораи аъзоёни оилаатон шеър медонед? Дар бораи кӣ? Додарам. Дар бораи додаратон. Хуб, падару модари Амина, аз шумо узр мехоҳем, камакак интизор мешавем. Аввал дар бораи Ромиз шеър мехонад Аминаҷон, баъдан навбати шумо. Марҳамат. Додарҷони ширинам, ба по исто, ки бинам. Биё, дастатро дорам, не, не, намебардорам. Мою ту охи мардем, бояд ки хубро гардем. Метарсиву меафтӣ, поман ки рафтӣ, рафтӣ. Ман дар бара равонам, афтодана намонам. Офарин. Ана акнун навбати падару модаратон. Ҳа, кани, дар бораи кӣ мехонед аввал? Модарам. Модаратон, марҳамат. Очаҷони ман, дилу ҷони ман, туро ягона гуфтам, чароғи хона гуфтам. Офарин. Ана акнун падар. Падар гуфто, ки фарзандам, туи бахти ҷигарбандам. Самар аз ум го агар хоҳӣ, биё бишин, шунам пандам. Э, офарин. Дар бораи биби, бобо намедонед шеър? Бибиҷонам меояд, медонед? Марҳамат, хонед. Бибиҷонам меояд, дилу ҷонам меояд, аз раҳи дур меояд, ба зур, ба зур меояд. Бибим ояд, мо хурсанд, кисаҳояш пури қанд. Мағзу маиз меорад, чизҳои нағз меорад. Офарин. Ана акнун мо бо шумо ва аъзоёни оилаатон аллакай шинос шудем. Ва гуфтед, ки ба боғча меравед, а? Дар боғча шумо чӣ кор мекунед? Афқон мехӯрем, хоб меравем, ба бозӣ мекунем. Кадом хӯрок, номашро медонед? Номашро чӣ ном доранд? Мастоба, шӯрбо, гароҳ. Бо субҳона чӣ мехӯред саҳарҳо? Каша, макарон, ширбиринҷ. Офарин. Анаме хӯрокҳое, ки номбар кардед ку, шӯрбо, мастоба, шумо дӯст медоред? Кадом хӯрокро бисёртар дӯст медоред? Гароҳро. Гарохро, дона шӯрбо. Ҳа, амин чӣ дорад дар дохилаш? Кани, номбар кунед. Дона дорад, сабзӣ дорад, пиёз дорад. Ҳамин яъне ҳамон хӯрданиҳое, ки шумо номбар кардед ку, дар дохили Ҳамон мастоба ҳаст, дона шӯрбо ҳаст. Ба чӣ дохил мешаванд? Онҳоро чӣ мегӯянд? Сабзавот. Сабзавот, ҳа? Офарин. Шумо сабзавотҳоро номбар карда метавонед? Кани номбар кунед? Помидор, бодиринг, сабзӣ, пиёз, картошка, канафур. Офарин. Дар бораи ягонта шеър медонед? Дар бораи картошка медонам. Картошка аз таги хок берун бишуд, бишуд пок. Нон бори мазза дорад, кош бошад ин хӯрок. Офарин. Меваҳоро чӣ? Меваҳоро номбар карда метавонед? Кани гӯед? Ангур, зардолу, шафтолу, анор, банан, кокос, виноград, киви, себ. Офарин. Дар бораи ягонта шеър медонед? Кани марамад? Себаки сурху сероб, ширин асту хурбанбоб, себак хари хушхӯ аст, хушмаззаву хушбӯ аст. Э, офарин, аҳсан ба шумо. Боз дар бораи кадом мева шеър медонед? Дар бораи анор. Марҳамат. Анори ширин 100 дона дорад, 100 донаи он як хона дорад. Хеле хуб. Яъне мо бо як пурсидан чанд корро анҷом додем, а? Дар бораи меваю сабзавотҳо ҳам аллакай аз шумо маълумот гирифтед ва мегуфтед, ки мо дар куҷо зиндагӣ мекунем? Ҳамаи мо дар шаҳри Душанбе. Шаҳри Душанбе, дуруст аст. Ҳамин шаҳри Душанбе пойтахти кадом давлат аст? Тоҷикистон. Ҷумҳурии Тоҷикистон. Шумо дар бораи Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе яки ватаншеър медонед? Кани марамад. Ватани ман, ҷони ман, нури ду чашмони ман, оғӯши дил лабоят, роҳати равони ман, обаки шӯх ҷӯяд, қуввати дармони ман, саҳрои дил кушояд, мулки зарафшони ман, бо ту кунам ифтихор, эй ватанҷон, ватанҷон, бо чиам ман бахтиёр, эй ватанҷон, ватанҷон. Беҳтарин аст. Боз медонед ягон шеър дар бораи ватан Душанбе? Шаҳри азизи дилбарам, меҳраш шудааст болу парам, озода чун парвандагон андар фазоят мепарам, андар фазоят мепарварам. Монанди ҳар фарзанди худ, ҷону дилам пайванди ту, ҷону дилам пайванди ту. Шабош шиновар мекунад дар ман ҷудайрои чаро, дар ман ҷудайрои чаро. Э, офарин, як суруди зебо хондед, а? Кӣ ёд дод ба шумо? Муаллимам. Муаллиматон боз чӣ ёд доданд? Чӣ кор мекунед? Боз шеър ҳам мехондаед, а? Боз чӣ кор мекунед? Ҳарф мехонед. Ҳарфам мехонед шумо? Э, офарин. Инҷо, бинандагони азиз, мо дар ҳар барнома албатта барои муайян намудани маҳорати хондани иштирокчиёнамон бо ҳамроҳи худ намегунам аёниятҳои махсус мебиёрем ва айни замон навбати Амина расидааст ва мебинем, ки Амина ҳарфҳоро мешиносад ё не. Аминаҷон, ин кадом ҳарф аст? А. Бо ҳарфи а ягон калима медонед? Ангур, анор, Аҳмад, Амина. Э, офарин. Инаш чӣ? Б. Ягон калима медонед? Кани? Буз. Буз? Боз? Бодиринг. Офарин. Инаш чӣ? Ҳарфи В. Бо ҳарфи В медонед ягон калима? Варзишгар. Ин кадом ҳарф аст? Г. Г. Бо ҳарфи Г шеър ягон ҳарф ё ин ки ягон калима медонед бо ҳарфи Г? Гандум, гелос. Ҳарфи ғ. Бо ҳарфи ғ калима медонед? Кани? Ғалтақ. Инҷо боз ғоз навишта шудааст, а? Инаш чӣ? Д. Д. Калима? Дарахт, доира. Офарин, ин? Ҳарфи Е. Е. Кани дигар ҳарф чӣ бошад? Ана ман инҷо як ҳарфи махсус мебарорам. Кадом ҳарф аст? М. Калима? Мурғ. Мурғ. Офарин, инаш? Н. Н. Нок. Н, нок. Инаш? Е. Е. Инаш? Ё. Ё. Медонед ягон калима? Ёли асп. Ёли асп. Инаш? Ҳарфи Ж. Ж. Жола. Жола. Ҳарфи З. Замбур. Замбур. Инаш? Ҳарфи И. Истгоҳ. Истгоҳ. Аҳсан ба шумо. Ҳарфи И. Изад. Изада. Дар охири калимаҳо мебиёяд, а? Моҳӣ. Моҳӣ. Ана инаш? Ҳарфи Е. Йогурт. Йогурт. Инаш? Ҳарфи К. Китоб. Инаш? Ҳарфи К. Қ мешавад, а? Қафас. Қафас. Офарин. Инаш? Ҳарфи Л. Лимон. Инаш? Ҳарфи О. Олуча. Офарин. Инаш? Ҳарфи П. Пахта. Пахта. Инаш? Ҳарфи Р. Рӯбоҳ. Ана ин ҳарф? Ҳарфи С. Гул. Ҳарфи С гул, а? Садбарг. Инаш? Ҳарфи Т. Тарбуз. Беҳтарин. Инаш? Ҳарфи Ы. Не, ин уи оддӣ аст. Уқоб, а? Уқоб. Инаш? Ҳарфи Узада. Ин дар байни калимаҳо мебиёяд бисёртар, ҳа? Тӯтӣ. Тӯтӣ. Инаш? Ҳарфи Ф. Фил. Боз ягон калимаи дигар, ягон номи дигар нест бо ҳамин ҳарфи Ф? Фарангиз. Инаш? Ҳарфи Х. Хорпушт. Инаш? Ҳарфи Ҳ. Ҳ. Ҳандала. Ҳандала. Инаш? Ҳарфи Ч. Чӯҷа. Чӯҷа. Ҳарфи Ҷ. Ҷигорӣ. Дӯст медорӣ ҷигориро? Инаш? Ҳарфи Ш. Шапарак. Хеле хуб. Аломати сакта. Дар охири калима, дар байни калима меояд, а? Ҳарфи Э. Элак. Элак. Инаш? Ҳарфи Я. Яхмос. Хеле хуб. Ин рақами чанд аст? Ду. Ду. Инаш? Се. Се. Инаш? Чор. Чор. Инаш чӣ? Панҷ. Панҷ. Ин чӣ? Ҳарфи Ю. Ю. Инаш? Ҳарфи Я. Я. Аҳсан ба шумо. Бинандагони азиз, маълум мешавад, ки Амина аз уҳдаи шинохтан ва хондани ҳарфҳо ва инчунин рақамҳо низ мебаромадааст. Ин албатта беҳтарин аст, ҳа, Аминаҷон? Офарин, Аминаҷон, ҳамин ҳама ҳарфҳоеро ки мо хондем, ҳа, номбар кардем, дар куҷо ҷойгир шудаанд? Дар кадом китоб? Дар китоби Алифбо. Алифбо, ҳа? Шумо аллакай алифбо хонда метавонед, а? Як шеър аст ку, ман алифбо мехонам. Медонед ҳамин шеърро? Кани хонед? Ман алифбо мехонам, буро буро мехонам. Алифбои суратдор, сураташ ҷуда бисёр. Қад қади роҳи калон, бачаҳо шоду хандон. Сӯи мактаб меравем, мурғобиё медаванд. Офарин, аҳсан ба шумо. Ва ман мехостам пурсам, ки муқаддасоти миллиро шумо номбар карда метавонед? Кани, номбар кунед. Парчам, нишон, суруди миллӣ. Беҳтарин аст. Парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон чанд ранг дорад? Се ранг. Кадом рангҳо? Сурх, сафед, сабз. Ягон шеър дар бораи парчам медонед? Марҳамат. Парчами Тоҷикистон се ранг карда дар бар, дар рӯи он шукуфта гулҳои ҳафт ахта. Сурх бошад нишонем, аз асл ҷон нишонем. Ҳар ранги сафед рамзе зи иқболу бахтиёрӣ, дар ранги сабз дараҷа сас аз биёи кишвар. Бояд ки сабз бошад ин хоки мо саросар, маънии ҳафт ахта ҳафт иқлими ҷаҳон аст. Ёвар бодии мо дар мулки тоҷикон аст. Парчами Тоҷикистон чу бахтиёвари мо, хушестонӣ ҳамеша тобанда бар сари мо. Ташаккури зиёд. Бинандагони азиз, бори дигар хотиррасон мешавем, ки шумо барномаи Ангубинро тариқи телевизиони Баҳористон бо иштироки Аминаи хурдакак тамошо карда истодаед. Ва албатта, чӣ тавре ки ба мо шумо маълум гашта истодааст, Амина шеърҳои хеле зиёд медонад. Новобаста ба он ки хеле хурдакак аст, кӯшиш мекунад, то ҳама шеърҳоро дуруст ва буро барои мо қироат намояд. Ва албатта, фикр мекунам, дар ҳама кӯдакон ҳаст, ки каме калимаҳоро бо хатогӣ талаффуз мекунанд, вале ин албатта ба ҷараёни барномаи мо халал ворид нахоҳад кард, зеро кӯдакон худашон як лаҳни ширин доранд ва мо маҳз бо ана ҳамин лаҳни ширин барномаи худ ва албатта шеърҳои Аминаро идома медиҳем. Ҳамхел не? Ана акнун гӯед, ки қаҳрамонҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон киҳоянд? Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафуров, Эмомалӣ Раҳмон, Мирзо Турсунзода, Шириншоҳ Шертемур, Нусратулло Махсуд. Махсум беҳтарин аст. Хуб, мо медонем, ки Садриддин Айнӣ, Мирзо Турсунзода ва умуман қаҳрамонҳоеро, ки номбар кардед, аз худ асаре боқӣ мондаанд. Ва шумо гӯед, ки Садриддин Айнӣ ягон шеър медонед? Кани, номбар кунед. Биёед, эй рафиқон, дарс хонем, ба бекорӣ нодонӣ намонем. Ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳлу олам хор гардад. Офарин. Аз Мирзо Турсунзода чӣ? То тавонӣ дӯстонро гум макун, ҳамин шеърро не? Дигар кани, хонед. Баҳор омад, садои булбул омад, насиму фораму бӯи гул омад. Либоси сабзро саҳро ба бар кардам, кулоҳи сабсафед олу ба сар кард. Офарин. Чӣ тавре ки медонем, дар васфи пешвои миллатамон Эмомалӣ Раҳмон шеърҳои хеле зиёд эҷод шудаанд. Шумо ягон шеър медонед? Кани, хонед. Эй пешвои миллат, оварда сулҳу ваҳдат, Эмомалӣ Раҳмон, тоҷи сомон дар сарат. Ҳар ҷо бошӣ ҳамеша Худо бошад роҳбарат. Мо кӯдакони доно миннатдорем аз шумо, чунки барои моён бикушодаем дабистон. Мо хонда охир шавем, якҷову якдил шавем, фардо Тоҷикистон дар дасти мо кӯдакон. Беҳтарин аст. Аҳсан ба шумо. Ана акнун ман аз шумо пурсидан мехостам, ки дар хона ба чӣ корҳо машғул мешавед? Дар хона. Чӣ кор мекунед? Ба очам ёрдам медиҳам. Чӣ ёрдам медиҳед? Ду даракамро нигоҳ мекунам, ба пасу дар мешӯям. Шумо зарфҳоро ҳам мешӯед? Э, офарин. Офарин. Баъд модаратон чӣ мегӯянд? Раҳмат. Раҳмат мегӯянд. Як вай ҳаст ку, як шеър буд, вақте мо хурдакак будем, гумон набаред, ки ман хурд ҳастам. Ана ҳамин хел шеър буд. Шумо ҳамин шеърро медонед? Ана мебинед, ҷоруб дар дастам. Медонед? Марҳамат. Ана бибинед, ҷоруб ба дастам, бо он ҷорубам хона мерубам. Офарин. Боз медонед? Марҳамат. Модар гуфто шукрона, духтаракам калон шуд, дару бечени хона ба ман ёрӣ расон шуд, хонаҳоро мерубад, дегу табоқ мешӯяд, бо меҳмонон бо таъзим хуш омадед мегӯяд, пойафзоли меҳмонро мегирад аз паши дар, онро худаш мекунад болата болои тар. Тоза болатаи тар, ҳа? Офарин. Барои ҳама он нафароне, ки айни замон бо мо пайвастанд, хотиррасон мешавем, ки шумо барномаи Ангубинро тариқи телевизиони Баҳористон бо иштироки Аминаи шашсола аз шаҳри Душанбе тамошо карда истодаед ва хотиррасон мешавем, ки Амина хеле духтараки донояк ва зираку кунҷкоб асту шеърҳои зиёд медонад. Аз ин рӯ бо мо буданро фаромӯш насозед ва Амина барои мо шумо шеърҳояшро қироат мекунад. Медонед боз шеър, Аминаҷон? Кани хонед, ягон шеъри дӯстдоштаатонро хонед. Дури гарони, ширин баёни, хушсарди ҷони, забони тоҷик, туласи ҷони, шеъри низомӣ, ҳафти гиромӣ, забони тоҷик. Хеле хуб. Инҷо боз як шеър будааст, паси дару тиреза. Паси дару тиреза, борони реза реза, форам садо мекунад, ширин наво мекунад. Хеле хуб. Ба ман гӯед, ки фаслҳои солро шумо номбар карда метавонед? Чанд фасли сол дорем? 4 фасл. Кани номбар кунед? Зимистон, баҳор, тирамоҳ ва тобистон. Хеле хуб. Кадом фасл барои шумо бисёртар писанд аст? Фасли тобистон. Дар бораи ягон фасли сол шеър медонед? Бале. Марҳамат. Биё ба дашту саҳро, тамошо кун ҷураҷон, чӣ хел зебо дилкушо баҳори Тоҷикистон. Хуб, офарин ба шумо. Ҳайвонҳоро чӣ номбар карда метавонед? Чанд намуд мешаванд ҳамин ҳайвонҳо? 2 намуд. Кани кадом гурӯҳҳо, кадом гурӯҳҳо буданд? Ваҳшӣ ва хонагӣ. Кани кадом ҳайвонҳо ваҳшӣ мешаванд? Шер, паланг, фил, хирс. Буз. Боз, гург. Гург, рӯбоҳ, ҳа? Рӯбоҳ. Офарин. Ана акнун ҳайвонҳои хонагиро номбар кунед. Гов, шутур, боз, гӯспанд, буз. Буз. Шумо дар бораи ягон ҳайвон шеър медонед? Дар бораи гунҷишкак. Дар бораи гунҷишкак? Марҳамат. Гунҷишкаки майдаҳак, майдаҳаки хушрӯяк, дар панҷаҳо шохчаҳо, дар болои буттаҳо нишаста бозӣ мекард, хум нағза созӣ мекард. Аҳсан. Шумо худатон кадом ҳайвонро дӯст медоред? Харгӯшро. Офарин. Ҳамин харгӯш чиро дӯст медорад? Сабзиро. Сабзиро дӯст медорад, ҳа? Шумо чӣ? Шумо чиро дӯст медоред? Ман сабзиро. Шумо ҳам харгӯш ҳастед, ага не? Ман қаламфурро. Шумо қаламфурро дӯст медоред? Фикр мекунам, ки ягон ҷонвар қаламфурро дӯст намедорад, а? Беҳтарин аст. Тез нест қаламфур? Тез аст. Баъд хӯрда метавонед? Беҳтарин аст. Фикр мекунам, на ҳама истеъмоли қаламфурро метавонанд ё ин ки дӯст медоранд ва ин ҳам албатта аз иродаи қавии Амина дарак медиҳад ва Амина барои ҳамин ба фикрам, ки шеърҳои бисёр медонад, а? Сирри асосии доногии Амина ҳамин истеъмоли зиёди қаламфур аст. Қаламфурро бо чӣ истеъмол мекунед шумо? Бо чӣ мехӯред? Ва шакароб. Шакаробро ҳам дӯст медоред? Хеле хуб. Хӯроки дӯстдоштаатон кадом аст, гуфта будед? Гароҳ. Гароҳ, лекин шакароб мехӯред, а? Офарин. Боз дар бораи кадом ҳайвон шеър медонед? Ҳамсояи мо гурбачаҳо дошт, зеботар аз он сагбачаҳе дошт. Рӯзаи аввал байни ду ҳайвон ҷанҷол мерафт аз барои нон. Ҳамсояи мо одами хандон, мегашт ғамгин аз кори онон. Аммо сонитар дар байни онҳо дӯстӣ пайдо шуд, ҳайрон мондем мо. Бозӣ мекардам, якдигар картӣ, хӯрок мехӯрдам, ҳамдигар картӣ. Офарин. Яъне сагчаю гурбача дӯст шуданд, ҳа, ҷура шуданд. Аҳсан ба шумо. Мегуфтед, ки боз кадом шеърҳоро медонед? Ман калон мешавам, қаҳрамон мешавам, бар диёри худам посбон мешавам. Ҷисми ман, ҷони ман, Тоҷикистони ман. Офарин. Боз як шеъри дигар буд ку, вақте калон мешавам, ба аскарӣ меравам. Вақте калон мешавам, ба аскарӣ меравам, мепӯшам бар сари худ ӯ кулоҳи хушнамуд. Аз они аккомбарин ситораҳаш тиллоҳӣ, канҷутааш тугмадор, тугмачаҳояш қатор, яку дую сеу чор, аскари тапа тайёр. Офарин, аҳсан ба шумо. Ҳамаи ҳамин шеърҳоро дар боғча ёд гирифтед, ҳа? Боғчаатон дар наздикии хонаатон аст? Дуртар аст? Чӣ қадар роҳ меравед? То пеши кули театр. А, дар назди театри Лухтак аст, ҳа? Чанд роҳро мегузаред, ҳа? Баъд кӣ мебарад шуморо? Ба модарам. Модаратон мебаранд. Аз роҳ мегузаред, ҳа? Баъд наметарсед шумо? Барои чӣ? Модарам хати мегузаред. Агар ки ҳамин мо аз роҳ худамон танҳо гузаштанӣ шудем, бояд чиро нигоҳ кунем? Чароғатро. Чароғаки раҳнаморо, ҳа? Кадом рангҳоро дорад? Сурх, зард ва сабз. Офарин. Дар бораи рангҳояш медонед? Шеър медонам. Шеър медонед? Марҳамат. Чароғаки раҳнамо дорад ҳар ранг гузаргоҳ, ҳар се рангаш бо нураш ба мо нишон тияд роҳ. Ранги сурхи чароғат мекушояд ба мо роҳ, то нашавад фурӯзон, нагузарем аз гузаргоҳ. Шаҳри мо шаҳри калон, мошинҳояш бешумор, вақте гузаштем аз роҳ, қоидаҳоро нигаҳдон. Офарин. Бояд аз роҳ эҳтиёт кунем, ҳа? Эҳтиёт карда гузарем. Беҳтарин аст. Ва умуман хусусан кӯдакон дар роҳ медаванд. Шумо ягон бор медавед? Шумо кӯдакони хуб ҳастед, а? Ба кӯдакони, ба гурӯҳи кӯдаконе ки гап дар роҳ ҳастанд, ҳа? Фаъол ҳастанд. Ягон шеър дар бораи кӯдакон медонед? Мо кӯдаконем, ширин забонем, мисли кабутар овоз мехонем. Дар кӯдакистон шодему хандон, чун гулкӣ дорад ҷон дар гулистон. Хубем моҳушем, ҳарф мекунем ҳушем, намекунем ҳеҷ чизе фаромӯшем. Гуфтори мо хуш, рафтори мо хуш, бошад ҳамеша ҳар кори мо хуш. Офарин, ҳама кори шумо хубу хуш аст, а? Ва ман фикр мекунам, ки додаракону хоҳараконе ки моро айни замон тамошо карда истодаанд, ҳатман ба мисли иштирокчии барномаи мо Амина хеле донояк мешаванд ва хушрафтору хушгуфтор шуда ҳатман ки шеърҳои зиёд аз ёд мекунанд ва ба барномаи мо мебиёянд. Ва албатта, модарони азиз, падарони гиромӣ, агар шумо хоҳиш доред, ки фарзандатон дар барномаи Ангубин иштирок кунад, пас бо рақамҳое, ки дар экранҳои худ дида истодаед, метавонед бо мо дар тамос шавед ва албатта барномаи Ангубин муаррифгари истеъдоди фарзандони шумо хоҳад буд. Амина, шумо ягон чизтон медонед? Мехи зарин таги замин ҷавобаш чи аст? Сабзӣ. Кани, шумо ягон чизтон гӯед. Ҳазор сӯзон дорад, то қаз наметиҳад. Хорпушт. Хорпушт. Кани, боз ягон чизтони дигар гӯед, ки чизтонгӯятон ба ман беҳад писанд омад. Як шата мезанам, як қадам меравем. Мех. Мех, офарин. Боз? Худаш дар замин, овозаш дар фаро. Ҳарфи ж, ҳарфҳо. Ҳарфҳо, ҳа? Дар бораи ҳарфи ж ҳам чизтон медонед? Шаш пой дораду аз ҷой намеҷумад. Ҳарфи ж. Аз кӯҳ баланд? Аз кӯҳ баланд, аз муза паст. Ин хок аст, ҳа? Роҳ, хок. Роҳ. Офарин. Ана дидед, ба ман ҳам офарин гӯед. Инҷо як шеър аст. Лола, лола, ҳай лола. Лола, лола, ҳай лола. Булбул омад ба лола. Қаққа зада кафки маст аз сари кӯҳу лола. Боғу чаман пур лола, кӯҳу даман пур лола. Сӯи хона меоям, ду дасти ман пур лола. Офарин. Сулҳу ваҳдат ҷовидон ояд ҳаме. Сулҳу ваҳдат ҷовидон ояд ҳаме. Бар диёри тоҷикон ояд ҳаме. Вориси Исмоили Сомониям, ин ҳақиқат бар забон ояд ҳаме. Офарин ба шумо. Даври мо даврони осоишта аст. Даври мо даврони осоишта аст. Шукру бахту боғу майдон кишта аст. Марди деҳқон дар замин машғули кор. Бар сари марзи ватан мо посбон. Офарин. Ватан, ватан. Ватан, ватан, сиришти ман. Бақову сарнавишти ман. Замину зардувишти ман. Беҳишти ман, беҳишти ман. Муҳаббати ту рангу ранг. Шукуфта рӯи санги ту. Саду ҳазор орзу, саду ҳазор ранги ту. Диёри шеър ёсуман, навиди ту, навиди ман. Зи чашми аввали Худо расидаи ба ман ватан. Ватан, ватан, сиришти ман. Бақову сарнавишти ман. Замину тардувишти ман. Биҳишти ман, биҳишти ман. Офарин. Бо забонҳои дигар ягон шеър медонед? Бо забони русӣ. Солнечный круг, небо вокруг. Это несу мальчишки нарисовал он на дискет и подписал букет. Пусть всегда буду солнце, пусть всегда буду небо, пусть всегда буду мама, пусть всегда буду я доимо. Бошад осмон доимо, бошад офтоб доимо, бошад модар доимо, бошад маура. Офарин. Ҳанакнун ман аз шумо пурсидан мехостам, ки дар оянда кӣ шудан мехоҳед? Калон ки шавед, кӣ мешавед? Духтур. Аҳсан ба шумо. Ва Аминаҷон, ана ин тӯҳфа ба шумо барои иштироки фаъолонаатон. Ташаккур, апа Фараҳноз. Саломат бошед. Ва бинандагони азиз, ман бовар дорам, ки барномаи имрӯзаи мо баҳри шумо писанд омад ва додаракону хоҳаракон, шумо низ ҳатман ба мисли Амина шеърҳои зиёд аз ёд кунед, донояк шавед ва ба барномаи Ангубин оед. Мо ҳамаи шуморо бо нишонии шаҳри Душанбе, кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон интизор ҳастем. Ва ҳамзамон барои иштирок дар барномаи мо метавонед бо рақамҳое, ки дар экранҳои худ дида истодаед, бо мо дар тамос шавед. Ҳоло бошад, мо бо шумо хайру хуш мекунем то дидори навбатӣ дар барномаи Ангубин. Хайр!